Забонамузо салом алейкум. Имрӯз шумо да гап мезанам дар бораи Dior Travel. Гап мезанам ки Dior Travel чӣ хизматрасонӣ дорад, чӣ кор мекунад ва барои ки. Офиси Dior Travel аз берун. ва инҷа даруни офиси Dior Travel, инҷа дар reception ва дар телевизор доимо маконҳои сайёҳии Тоҷикистона нишон метан. барое ки меҳмоно хушонат куллан дар Тоҷикистон ҳис кунанд ва як атмосфераи тоҷикӣ боша, хостели Dior Travel тамоман як дизайни миллии тоҷикӣ дорад. Комнатаи як нафара, комнатаи барои ду нафар ва кати тоҷикӣ бо ана ҳамин хел чойники пиёлаи тоҷикии пурра миллӣ. Дигар хизматрасонии Dior Travel ин туристейшн ки шиоршон беҳтарини бада ё first friend in Tajikistan. дилхоҳ маълумот ё ин ки мушкилое ки бо туристон мешавад, Dior Travel метавонад маълумот дода, информация дода ва мушкилишона ҳал мекунад. ва хизматрасонии дигаре ки Dior Travel дорад ин рент-а-кар. Шумо метавонед машина хитон гирен ягон ҷоя ё ин ки трансфер доранд шуморо дохили шаҳр ва дилхоҳ ҷои сайёҳии Тоҷикистона нишон медиҳанд. Ака чило тарон мерем.